Баъд аз дафн кардани майит як рӯз баъд як қисм кирмҳое пайдо мешаванд, ки аз ҳад зиёд бадбӯ ҳастанд ва онҳо баъд аз пайдо шудан ҳам дар ҷисми инсон як бӯи бадеро эҷод мекунанд, ки ин бӯи бад сабаби ба вуҷуд омадани дигар ҳашароте, ки зери замин ҳастанд, мешавад. Баъд аз 3 рӯз бинии инсон дигаргун мешавад ва 6 рӯз баъд нохунҳо оҳиста оҳиста меафтанд ва 9 рӯз баъд мӯйҳои инсон ба уфтодан шурӯъ мекунанд ва шикам ба хароб шудан шурӯъ мешавад ва 17 рӯз баъд шикам ба пуррагӣ пора мешавад ва 60 рӯз баъд гӯштҳои бадани инсон тамом мешаванд ва 90 рӯз баъд ҳамаи устухонҳо аз якдигар ҷудо мешаванд ва 1 сол баъд устухонҳо мепӯсанд ва 2 сол баъд устухонҳо аз байн мераванд. Акнун бародарони азиз, бубинед, ки ғуруру такаббур, нафрат ва хоҳиш ва буғзу адоват, кинаву душманӣ, ҳасад ва шуҳрат, иззат ва ному нишон, сарват ва моли дунё, ин ҳама куҷо меравад? Маълум нест. Шояд ки дар ҳамин дунё монанд. Яқинан Аллоҳи муттаол моро аз гуфтан ва шунавидан ва хондан бисёртар амал карданро насиб фармояд. Омин. Ин видеоро нашр кунед, шояд ки ба сабаби як нашри шумо дар дили касе таъсир кунад ва дар савоб шарик шавед. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار.